мунтазам дастгирӣ намудани қишри ниёзманди ҷомеа дар партави сиёсати инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз рукнҳои меҳвари вакилони маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва аъзои ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти суғд гардида ин амали нек дар ноҳияи шаҳристон ба ҳукми анъана даромадааст дар ин рӯзҳои сардии зимистон низ вакилони маҷлиси миллии маҷлиси олии и ва аъзои ҳизби халқии демократии тоҷикистон аз шаҳру навоҳии вилояти суғд дар радифи ташкили вухӯриҳо бо сокинон фаҳмонидани ҳадафҳои ояндасози стратегияи роҳбарияти олии мамлакат ва бехатарии амнияти озуқаворӣ ҳамзамон аз ҳолу аҳволи қишри ниёзманди ҷомеа шароити таҳсилу истироҳати фарзандони онҳо таъминот бо маводи ниёзи аввал ва ҷиҳати пурсамару оқилона истифодабарии нерӯи барқ дастрасӣ ба ангиштсангу ҳезумхаба дар ҳолатҳои зарурӣ дасти хайру сахо дароз мекунанд имрӯз дар толори раёсати молияи ноҳияи шаҳристон чунин як ҳамоиши саривақтӣ бо узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон мудири шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷрояи ҳокимияти давлатии шаҳри истаравшан фирӯза муминова ва намояндагони ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти суғд бо сокинони ноҳияи шаҳристон доир гардид номбурда ва масъулини мақомотио ҳоимияидавлатии ноҳияи шаҳристон назди ҳозирин дар бораи омодагисозии дастовардҳои арзанда ҷиҳати истиқболи сазовори ҷашни мубораку мукаррами миллат сисолагии истиқлоли давлатии ҷумрии тоҷикистон пурсамару оқилона истифода кардану саривақт пардохт намудани ҳаққи истифодаи нерӯи барқ комилан гузаштан ба истифодаи лампаҳои каммасраф ташкили фаъолияти шудгору серғизо гардонидани заминҳои киштшаванда яхобмони зимистона шуршуи راهو تامین میدان ها با آب ذخیره توزه توزه گردوندن جویبار و زهبور زیاد گردوندن میدانی کشت کارتوشکا و تا به 70 هزار تن رساندن استحصالی با استیلاح نون دویم راه اندازی صادراتی سیب های گوناگون نو و خوشمزه شهرستان با خارج کشور باز هم بهتر نمودن سویه دانش محصلین مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی عملی سازی کامل قانون جمهوری تاجیکستان در برای مسئولیت پدر модарон дар таълиму тарбияи фарзандон эътибори ҷиддӣ додан ба омилҳои санитарию эпидемиологӣ пешгирии бемориҳои сироятӣ дар ҳолати хуби санитарӣ нигоҳ доштани шӯъбаҳои беморхонаҳо ҳуҷраҳои муассисаҳои давлати кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ ҷалби табибони ҷавон аз ҳисоби хатмкардагони донишгоҳҳои олии тиббии тоҷикистон устувор гардонидани мавқеи занону духтарон дар ҷомеаи муттамаддин пешгирии зӯроварӣ дар оила гирифтани роҳи беасос пошхӯрии оилаҳои ҷавон манъи никоҳи хешутаборӣ ки оқибатҳои сангину хатарзод дар пай дорад ташкили ҷойҳои нави корӣ ва бо фаъолияти доимӣ фаро гирифтани ҷавонон бо хабар будан аз сатҳу сифати марказҳои савдо ва хизматрасонӣ ҷиҳати дастрасии сокинони деҳот ба маводи ниёзи аввали хушсифат ва кафолатдор суханҳои самимона иброз доштанд дар ин баробар аъзои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷииитн ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти суғд аз ҳолу аҳволи оилаҳои зоир абдураҳмонов аҳмад умаров ва акрам тошбоев ки табақаи ниёзманди ҷомеа ба шумо рафта фарзандони маъюб доранд хабар гирифта ба онҳо маводи ниёзи аввал ва ангиштсанг дастрас намуданд